ассалому алайкум биёндагони гиромӣ, мухлисони барномаи гол. Инак соли 2006 ба анҷом расиду соли 2007 моро ба оғӯши худ гирифт. мавсими соли 2006 барои футболбозони Тоҷикистон соли бобарор омад. Дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар аввалин ширкати худ дар бозиҳои ҷоми даъвати Федератсияи футболи Осиё ширкат намуда бо ин ҷом ба Тоҷикистон баргашт. барномаи имрӯзаи мо ҳам дар бораи ҷамъбаҳси соли 2006 ба шумо ҳикоят мекунад. футболбозони мо ба бозии аввалини худ бо дастаи КФО ба майдон омаданд. дар дақиқаи даҳуми ин вохӯрӣ ба футболбозони дастаи мо муяссар шуд ки бо голи задаи Хуршед Маҳмудов ҳисобро кушоянд. ин яке аз вохӯриҳои аз ҳама сабуктарин барои бозингарони мо буд. баъди 2 дақиқа Юсуф Рабиев голи дуюмро вориди дарвоза гардонид. ансамбли интихоб намудаи футболбозони Тоҷикистон бо тактикаю маҳорати фардӣ аз ҳариф хеле баланд буданд. Иброҳим Рабиев ҳам дар силсилаи ин вохӯриҳо ба яке аз футболбозони беҳтарин сабзида мерасид. голи задаи ӯ бо усули хос дар ёди мухлисон ҳамеша боқӣ хоҳад монд. ниҳоят нуқтаи охирини голзаниро дар ин вохӯрӣ варзишгари ба майдон омада Рустам Хоҷаев ба нишон расонд ва Тоҷикистон бо натиҷаи 4-0 аввалин ғалабаро дар бозиҳои Челленҷ Кап ба даст овард. дар вохӯрии дуюм сармураббии даста Шариф Назаров дар ҳайати мунтахаб тағйирот ворид накарда бо ҳамон бозингарони озмудашуда муқобили дастаи мунтахаби Покистон ба майдон омад. ин дастаро мураббии шинохтаи Баҳрайн Салмон Шарида ба бозиҳо омода карда буд ва аз ҷониби дигар Покистон аз қабили 4 дастаи дар бозиҳои интихобии ҷоми Осиё 2007 ширкат дошта ба ҳисоб мерафт. ба муқобилияти сахти ин даста нигоҳ накарда футболбозони мо ин дастаро низ ба мағлубият рӯбарӯ карданд. хатти миёнаи дастаи мо бозии хуби худро нишон медод. дар дақиқаи 14 ба Нӯъмонҷон Ҳакимов имконият фароҳам омад ки ҳисобро кушояд. ҳоло шумо ин голи задашударо такроран тамошо мекунед. ба ҳамаи рӯзноманигорон бозии Одил Эргашев хеле писанд омад ва баъди бозии нахустин бо КФО ӯ аллакай чун футболбози болояқат муаррифӣ мешуд. дар дақиқаи 19 маҳз Одил Эргашев бо ҷамъи ёронаш голи дуюми футболбозони моро ба дарвозаи Ҷаъфархон равон кард. ҳарчанд имконияти голзанӣ дар ин бозӣ хеле зиёд буд, футболбозони мо бо 2 голи задаашон қаноат ҳосил карданд. сармураббии даста Шариф Назаров ба бозӣ бо мунтахаби Қирғизистон 8 нафар бозингарони эҳтиётиро аз оғози бозӣ ба майдон баровард. танҳо Аслиддин Ҳабибуллоев, Иброҳим Рабиев ва Ҷомихон Муҳиддинов ба ин ансамбл ҳамроҳ шуданд. бозӣ дар майдон баробар буд. дар як маврид Андрей Краснов дар қисми дуюм тавонист ки муҳофизатгаронро дар ғафлат гузошта ягона голро дар ин вохӯрӣ ба дарвозаи дастаи мунтахаби Тоҷикистон занад ва дастаи мунтахаби Қирғизистонро бо ҷои дуюми гурӯҳи Д ба бозиҳои чорякфиналӣ рохат диҳад. бозии чорякфиналӣ барои футболбозони Тоҷикистон ба яке аз бозиҳои осонтарин табдил ёфт. дар дақиқаи дуюм Иброҳим Рабиев баъди зарбаи Одил Эргашев аз кунҷи майдон бо зарбаи сар ҳисобро кушод. дар дақиқаи 18 ба алфоз муяссар шуд ки ҳисоби вохӯриро дар ин вохӯрӣ баробар намояд. дар ин вақт шодии мухлисону рӯзноманигорони Бангладешро ҳадду канор набуд. 3 дақиқа пас зарбаи сахти Хуршед Маҳмудов дарвозабони мизбонро маҷбур кард ки тӯбро аз дохили дарвозааш гирад. дар ин ҳангом бозии футболбозони мунтахаби Бангладеш бенизом гардид. дар дақиқаи 31 Ҷомихон Муҳиддинов натиҷаи вохӯриро тағйир дода ҳисобро ба 3-1 расонд. қисми якуми бозӣ бо ҳамин натиҷа ба поён расид. дар қисми дуюм дар дақиқаи 52 футболбозони мо боз ба комёбӣ муваффақ шуданд. Нӯъмонҷон Ҳакимов голи навбатии дастаи моро ба дарвозаи соҳибони майдон мизбонон равон кард. ниҳоят Шуҷоат Неъматов ки дар қисми дуюм ба майдон омада буд, нуқтаи охиринро дар голзании дастаи мунтахаби Тоҷикистон гузошта ҳисобро ба 6-1 расонд. футболбозони мо бо рӯҳии баланд ҳарифи худро дар бозии нимфиналӣ интизор буданд.
бозии нимфиналӣ бо ширкати ду дастаи осиёи марказӣ тоҷикистон ва қирғизистон ҳусни финалро дошт. агар футболбозони дастаи мо дар вохӯрии даврӣ бо натиҷаи 1-0 мағлуб шуда бошанд, пас дар ин вохӯрӣ ҳайати асосии дастаи мо бояд аз мағлубияти пешина интиқом мегирифт. ҳамин тавр ҳам шуд. бозӣ ба пуррагӣ бо бартарии футболбозони тоҷик гузашт. ду голи задаи ҳамлагари мумтози дастаи тоҷикистон Юсуф Рабиев дар дақиқаҳои 2 ва 88 тақдири ин вохӯриро ба нафъи футболбозони мо ҷамъбаст кард. бори дигар ҳайати асосии дастаи мунтахаб нишон дод ки дар интихоб сармураббии дастаи мо Шариф Назаров хато накардааст. Борис Падкаритов сармураббии дастаи мунтахаби қирғизистон низ арз намуд ки имрӯз дар бозиҳои челленҷ кап аз футболбозони тоҷик дида пурқувваттар дастае нест. барои футболбозони тоҷик охирин қадам барои ба даст овардани ҷоми мусобиқа монда буд. қаблан бо дастаи Шри-Ланка мунтахаби тоҷикистон во нахӯрдааст, вале тавассути гузоришҳои бозиҳои челленҷ кап мураббиёни мо дар бораи ин даста маълумоти муфассал доштанд. бозӣ ҳам шурӯъ шуд ва дар сонияи 50 ба футболбозони мо муяссар шуд ки бо голи задаи Ҷомихон Муҳиддинов баъди зарбаи Хуршед Маҳмудов ҳисобро кушояд. ин голи задашуда то дақиқаи 45 вохӯрӣ боқӣ монд. сипас маҳорати хуби фардии Хуршед Маҳмудов ба ӯ имкон дод ки аз байни се муҳофизатгар голи дуюмро ба ҳадаф расонад. дар дақиқаи 61 баъди зарбаи ҷаримавӣ дар иҷрои Одил Эргашев Нӯъмонҷон Ҳакимов онро бо зарбаи сар ба тури дарвоза равон кард. дар мавриди охир Ҷомихон Муҳиддинов низ барои ин гол кӯмаки худро расонд. дар дақиқаи 74 бошад боз Ҷомихон Муҳиддинов ки яке аз бозиҳои беҳтаринашро маҳз дар вохӯрии финалӣ дидем, голи чоруми футболбозони моро ба дарвозаи Сугат зад. ба дастаи мунтахаби Тоҷикистон бо ҳисоби 4-0 дар вохӯрии финалӣ ғолиб омад. шодии футболбозони моро ҳадду канор набуд. парчами Тоҷикистон дар варзишгоҳи Бангабандҳу ба ҷилва омада буд. расми супордани ҷом ва медалҳои тиллоӣ низ фаро расид. ҳамаи футболбозон ва шахсони расмии дастаи мунтахаби Тоҷикистон бо медалҳо қадрдонӣ шуданд. ба капитани даста Аслиддин Ҳабибуллоев ҷоми даъвати конфедератсияи футболи Осиё челленҷ ки дар таърих бори аввал аст супорида шуд. дар чунин мусобиқаҳо иштирок кардан албатта ҳама тимҳо барои мо вазминтар аст, чунки ҷавобгарӣ беҳад калон ҳис карда мешуд дар вақти бозиҳо. фақат ягона роҳе мо ба ин муваффақ шудем, ин ҳисси ватандӯстӣ, ҳисси якдигарфаҳмӣ, бародарӣ байни бачаҳо. ба ҳамин мақсад мо ба ин ҷо омадем ва шоҳид ҳастем соҳиби ҷом гаштем. ва инро як бор дигар исбот кардем ки ин дастаҳое ки дар инҷо иштирок карда, инҷо ҷои мо нест. ҷои мо боз ҳам ҷоҳои баландтар, дастаҳои қувваттар қад бозӣ кардан аст. Я думаю, что не было легко никому, потому что прежде всего это неимоверная жара. Жара, которая отнимает много сил, и нам необходимо было восстановиться. Тяжело было адаптироваться, поэтому, но то, что обязаны были выиграть, нам поручили, значит, дали, как говорится, наказание, в смысле, что необходимо выиграть этот кубок. Мы выиграли, мы сделали свое дело. Большое спасибо ребятам. бозингари беҳтарини ҷамъи вохӯриҳо Иброҳим Рабиев дар вохӯриҳои челленҷ кап эътироф шуд ва бо ҷоиза сарфароз гардид. бача дар раҳмат мегӯм барои ин бозӣ. Хайр, бу ба пеш мерам ки насиба бошад. футболбозони мо бо рӯҳи баланди ва тандурустӣ баҳри эътирофи футболи Тоҷикистон дар Осиёву ҷаҳон бо ғалабаи арзандаи таъриф ба Тоҷикистон баргаштанд. воқеае аз ҳама муҳиме ки дар соли 2006 ба вуқӯъ пайваст, ин ширкати дастаи мунтахаби наврасони Тоҷикистон дар бозиҳои финалии ҷоми Осиё буд. дастаи мунтахаби наврасони Тоҷикистон тавонист ки дар қатори се дастаи беҳтарини Осиё ба бозиҳои финалии ҷоми ҷаҳон рохат гирад.